ассалому алайкум дӯстони азиз. Ширкати Атоми корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад. Кор дар ин ширкат беҳад осон буда, дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад. Муддате ки шумо кор накунед, балҳотон ҳам хел меистад. Бо вақте ки кора оғоз кардед, амун рақамҳо боло рафтан мегиранд. Аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ, чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои бонуи хонашин фароҳам карда ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтага, ки мумкин муддате шава кор карда натоне, мумкин муддате шава харид карда натоне, барои ҳамин беҳад кора осон кардагия. Ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагия ва танҳо дар Тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад. Вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон гирифта истодаанд. Шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои мо дар рӯи экран оиди кор дар ширкати Атоми бинависем. Мо ҳамаша хушу шумода мефаҳмонем. Инчунин махсус ба занҳое ки дар Аврупо, дар дигар давлатҳои хориҷа ҳастанд, шумо гуфтанем ки ин ширкат қатъи Германия, Польша, Австрия, ҳама Венгрия, любой давлати Аврупо саркор дорад, доставкаш дар ҳамаи Европа ҳастад. Шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои рӯи экран бинависед, мо ҳамаша хушу шумода мефаҳмонем. салом дӯстони азиз, имрӯз ман барои шумо як хоҳаракамоя бо номи Умедахон тавсия медиҳам. Умедахон дар ширкати Атоми кор ва фаъолият мебаранд. Бисёр таҷрибаи корӣ хуб доранд. Хеле зани хушмуомила ҳастанд. Занҳое ки бекор ҳастанд ё ки кор мекунанд, дополнительни подработка кардан ба кор даъват мекунанд. Ин ширкати Атоми аст. Ширкати Атоми бисёри занҳо медонанд ки аз дигар ширкатҳо хеле фарқ мекунад. шартош хеле осон аст. дӯстони азиз, номерое ки дар экран мебинед, Умедахон хеле зани хушмуомила ҳастанд, таҷрибаи корӣ доранд. До ойлико гирифтанатона барои шумо кора ёд метиҳанд. ҳатман нависед, регистратсия кунед. ассалому алайкум духтарҷонои азиз, рӯзи ҳаматон бахайр бошад. имрӯза влог камтар суҳбат мекунем. خواستم به سوالهای شما جواب دهم. نصیب انشاءالله اون درخواستایی که در واتساپ من بسیاری زنها می نویسند که در این تема در آن تема ولوگ کرده پرتایید، ویدیو کرده پرتایید گفتم. بسیاری همین نشد کار کردنی از آن است. ماشاءالله بسیاری زنها الکی می از آن اند کار کرده ایستادیان. اینترنت مگزین аз хона нишаста бо кӯдакҳои майдакатӣ ёки декретанда уже кор кардоса истодиян. Савол бисёри занҳо як хел аст. Почти у всех одинаковая проблема. Ман ҳозир моҳи июл охирош буд, отпуск ромдагӣ. Ман пеш худам ба хеле сел монда будам ки вақте ки отпуск мебурам, амин телефон ба сали камтар мешинам. боз як-ду сета курсова рафта развиваться кардосиям. насиб иншоалло дар амин канали ман боз дар хона чӣ хел нишаста кор кардан, амин хел видеоҳои полезна ҳаракат мекунам барои шумо съёмка карда партофтам ба. бисёриҳо чӣ хел ки гуфтам саволошон як хела гуфта. саволи бисёри кас ҳамин хел ки мо дар фалони рафта курс хондем ё ки ман просто аз ютуб дида интернет магазин кушодам, ҳама чиша медонам, нағз суратоша гиронпарофтагӣ, карточки тавара пур кардагӣ, лекин боз савдо нест гуфта. бисёри занҳо муроҷиат шикоят кардагӣ. ин агар ҳам ту дида бидагар амин даруни ютуба даромда зани дагар ҳамин нашод кор кардани азон, валбрис, яндекс маркет ҳама чӣ хел када регистратсия кардан дар кор, чӣ хел када ипек шодан дар кор. ин просто так оддӣ ҳамала маълум аст. ягон амин влогерое ки дар ҳамин темаи интернет магазин гап мезананд, асоси ҳамун продвижение товара чӣ хел када топ один ба бромдан дар кор,
например, чӣ када савдо кадан дар кор, кадом вақтан дар реклама подключат кадан дар кор, кадом рекламаҳо ва подключат кадан дар кор, чтобы чиз фурӯши ёки ҳароши отзыв барои гифтан. Но понятно, чӣ гӯям, ягон та блогер када хушро када фаҳмондагӣ нест. Агар ки ҳамин чанд ҳамин теми агар интернет магазине агар гӯш када бидагар, неки ҳамаш ёфта метавонед ҳамон чизе ки барои шумо дар кор аст, барои савдои пеш ба бурдан, конечно, секретҳои худаш ҳаст. До сих пор манам он баъзе чизош ҳаст ки ти намедонам, лекин ман худам адаст наметиҳам. кофта ёфта ҳамон чӣ проблеме ки дорам ҳамона ҳал мекунам. Дар ҳамин муддате ки чанд вақт шуд ки дар азон мана кор када истодиям, то ҳоле ҳаст ки ягон навигӣ мешавад ё ягон ҷое ки кадом вақтанда чӣ кор бояд кунӣ, то ҳозира худамам омӯхта истодиям. барои ҳамин духтаро рӯзҳои наздик аз сар то охира барои шумо ман видео када мепартом. интизор бошед. Аз ҳамин рӯз, аз ҳамин рӯйҳое ки видео ки ман мепартом, шумо метавонед ягон ҷова курсам нахонда бо диққатгош карда шумо метавонед магазини худатона кушода кор кунед. дӯстони азиз, он шахсоне ки ИП надоранд, гражданин Россия нестанд, ИП кушода наметавонанд, дар ҳамин авитоям хеле савдо нах шуда истодааст. авитодаям ман ҳозир савдо кардоям аз сабаби ки ҳамин дар моҳи август аз онам вообще поделки бренд убират кард, гоима мешад, просто предупреждат кардагӣ, если агар без ҳамин сертификат агар кор кунед чизҳои брендова, агар сертификат пусад набошад, 10 000 штраф мекунӣ гуфта. ҳамба ман рисковат кардагим не, пушти ҳамин як 500-600 рубли кроссовкаҳои Nike Adidas гуфта намехоҳам 10 000 штраф спурдан. Аз ҳамин сабаб полни брендови чизома аз он гирифтам. То ҳатто носкиҳое ки Nike мефрӯхтам, Adidas мефрӯхтам, ҳамаша гирифтам. Только авито фурӯхта истодиям. Ман ба чем аз он гапа росташ авито боз қизиқтар шуд, потому что авитонда комиссия гоим почти вообще там нестам. Инам ҳамон авитонда як секреташа ки агар ҳамона нархатона як нарх ба монид агар аз он ашмо вал ой аз он вал вообще каша шуда бурафт. Короче, авито вай намегирад, но комиссия намегирад. Есть бо разные там функции, которые быстрее чизои мефурӯшид. Ами хел программаош ки оҳиста оҳиста шино шуда авито ки кор кардосиям. Авитондеам мошаалло ҳамин рӯз то ҳозир ҳамин намозигар ҳисоб карда будам 13 дона мельница фурӯхтам. аз онанда ягон бор хеша диги набуд мельница, именно ҳамин тавари ман мельница. Ягон бор аз онанда 10 дона боло фурӯхтагӣ набудам як рӯзанда. Бошад ки ҳамонам отзывош нақс буду, неки ягон рӯзанда хеле мефурӯхтам. ҳамин рӯз авито бошад ҳисоб кунам 2 3 4 короче 13 дона фурӯхтам. 13 дона фурӯхтам. Машаалло, хеле авитоям наст. занҳои азиз, барои шумо ман амина авитоям тавсия медиҳам. авитова ҳеҷ документ намепурсад, там ИП дар кор не, гражданство, ҳечи дар кор не. бекор нашинед. агар хостани ҳамин савдо ки машғул шуда бошед, ягон саволҳо дошта бошед, марҳамат нависед ватсаби ман ба ватсаби ман да ҳамин номерои телефон дар рӯи экран мемонанд. духтарон, агар ба он шахсоне ки оптови товар дар кор аст, духтаро, оптови товарам ман ёфта дода метавонам, пасташко ҳастам.
خواه کیتای خواه ترکیه من خودم همین روزهای نزدیک заявка میپرتم прямо از فابریک کیتای روی که میخردگیم همش списки کده استودیم از прямо از فابریک کیتای توار میخرم اگر برای کیمیاگون چی لازم باشد البته در واتساپ من نویسید همراه های توری خودم برای شما خریداری میکنم.